салом ба роғибони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатҳро дар такя ба бозиҳои даври панҷуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум манзуратон мегардонем. даври панҷуми чемпионат воқеан пуршиддат сурат гирифт. даври гузашта ишора карда будем ки бозиҳои марказӣ маҳз дар ҳамин давр ба миён меоянд. ҳатто интизор будем ки натиҷаҳои ин рақобатҳо дар ҷадвал тағйиротҳои калон ба вуҷуд меоранд. махсусан дидори дастаҳои Сомон ва Парвоз ки дар сурати ғалабаи Парвоз ин дастаи шимоли кишвар метавонист мавқеи дуюми ҷадвалро моли худ гардонад. то ин дам дастаи Сомони Данғара ишғолкунандаи мавқеи дуюм буд ва ин дидор метавонист дар сурати бохт ин мавқеъро аз дасташон бигирад. дастаи навкори дигар сардори шаҳри Турсунзода низ дар рафти мавсим сурати хуб касб карда буд ва оҳиста оҳиста ба мавқеъҳои болоии ҷадвал ҳаракат мекард. бозии навбатии ин даста муқобили сарҳадчӣ буд ва аз рӯи интизориҳои сардор муқобили аутсайдери чемпионат бояд дастболо мешуд. аммо дар ниҳоят мо тамоман натиҷаи дигарро дидем. ҳарчанд ин бозӣ ба мавқеи сардор таъсири бад нагузошт, вале сарҳадчӣ аввалин ғолибияти худро дар ин мавсим истиқбол гирифт. ин аввалин ғолибияти тими ноҳияи ҳамадонӣ буд ки дар 4 бозии сипарӣ кардааш ба миён омад. саразми шаҳри Панҷакен бошад марҳилаи бадтарини мавсими футболиро дар лига якум сипарӣ мекунад. онҳо дар аввал ҳамчун муддаӣ ба майдонҳои рақобат ворид шуданд, вале дар 5 даври сипаришуда ғайри як ғалаба дигар ҳатто мусовӣ ба даст наоварданд. фақат шикастҳои пайҳам ва ҳаминак тими Раҳматулло Фузайловро мо дар хонаи охирини ҷадвали мусобиқа мебинем. ҳоло чизе ба охир нарасидааст ва чизе ҳам аз даст нарафтааст. хулас рақобатҳои пуршиддати даври панҷум аз мадди назари ҳамкорони мо дур намонд ва дар ин нашри барнома васеътар ҳарф мезанем. аз рақобати марказии давр шурӯъ мекунем. Парвоз ҳамчун муддаии асосӣ дар қатори ҳулбуки восе азми калоне барои фатҳи қуллаи лига якум дорад. аз ин рӯ бозии калидии ин даста маҳз дар ҳамин давр рост омад ки он ҷо бо дастаи Сомони Данғара барои мавқеи дуюми ҷадвал мубориза мебурданд. Сомон низ дар рафти мусобиқа маълум гардид ки дастаи суст нест ва метавонад ин рисолатро бар зиммаи худ бигирад. ҳар ду натиҷаҳои хуб доштанд ва дар ин давр ба майдони ҳар баромаданд. мухлисони футболи ноҳияи Данғара воқеан як бозии пуршиддатеро тамошо намуданд. дастаи Парвози таҷрибадор аз аввали рақобат лидерии бозиро бар зиммаи худ гирифт ва аз ҳисоби идоракунии тубу ба миён овардани фурсатҳои хатарзо дастаи шимоли кишвар бартарии комил дошт. натиҷа чӣ шуд? Дилшод Назирмадов бароятон мегӯяд. яке аз бозиҳои марказии даври панҷуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои лигаи якуми мамлакат бо иштироки ду дастаи пешсафи лига Сомони ноҳияи Данғара ва Парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд баргузор шуд. бозии мазкур дар варзишгоҳи тозабунёди деҳаи хуррамзамини ноҳияи Данғара ҷараён гирифта мухлисони зиёдро ба ҳам овард. пеш аз оғози бозӣ аз ҷониби масъулини бахши корбоҷавонон ва варзиши ноҳияи Данғара ба истиқболи рӯзи ҷаҳонии футбол аксияи тарғиботӣ бо тақдими сару либоси варзишӣ ва тӯбҳо барои футболбозону мухлисони даста роҳандозӣ гардид. баъди ба майдон омадани дастаҳо ҳамзамон ба хотири яке аз ташкилкунандагони дастаи Сомони Данғара мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Шодмон Холбобоев лаҳзаи хомӯшӣ эълон гардид ки мухлисон иқдоми мазкурро бо кафкӯбиҳои бардавом истиқбол гирифтанд. ҳамин тариқ баробари шурӯъ шудани бозӣ дастаҳо пайваста ба дарвозаи ҳамдигар ҳолатҳои голзаниро созмон медоданд. новобаста ба навташкил будани дастаи Сомон ки ҳама футболбозони маҳаллӣ мебошанд дар муқобили яке аз муддаён барои ба даст овардани рохати лигаи олии дастаи Парвоз рақобати ҷолибу диданӣ нишон дода лаҳза ба лаҳза барои кушодани ҳисоб наздик мешуданд. дастаи Парвоз ки имсол аз ҳисоби футболбозони бо таҷрибаи лигаи олии мамлакат мукаммал шудааст тавонист ки дар 3 бозии даври гузашта ғолибият ба даст оварда бо касби 9 имтиёз дар зинаи сеюми ҷадвали мусобиқа қарор гирад. дар қисмати аввали дидори мазкур маҳз дастаи Сомон бештар ба задани гол наздик буду чандин имкониятҳои хуби голзаниро дар назди дарвозаи рақиб созмон дод. дастаи Парвоз низ имкониятҳои хуби голзаниро дар нимаи аввали майдондорӣ истифода карда натавонист ва ҳамин тариқ дастаҳо баъди садои уштаки довар ба танаффус баромаданд. дар нимаи дуюми майдондорӣ бошад мураббиён аз футболбозони захиравӣ бештар истифода карданд ва ниҳоят аввалин шуда меҳмонон дар дақиқаи 60-уми майдондорӣ ба кушодани ҳисоб даст ёфтанд ки муаллифи ин гол аз дастаи Парвоз Алинур Ниёзбеков гардид. баъди ин гол дастаи соҳибони майдон талошҳои худро
дар назди дарвозаи рақиб бештар намуда ҳолатҳои зиёди голзаниро созмон доданд ки ҳама ин ҳолатҳо аз ҷониби футболбозони рақиб бартараф шуданд. ниҳоят дар дақиқаи изофанамудаи довар саидтараш дар дақиқаи 95-уми майдондорӣ ҳамлавари бо таҷрибаи дастаи меҳмонон муҳсин рустамзода баъди иҷрои зарбаи кунҷӣ голи дуюми дастаашро бо сар ба ҳадаф расонида ҳамин тариқ ғолибияти комили дастаи парвозро таъмин намуданд. гуфтан ба ҳам маврид аст ки дастаи Сомон ба аввалин бохт дар мавсими имсола рӯбарӯ гардида дастаи парвоз бошад чорумин ғолибияти худро истиқбол гирифт. аввалаш ки раҳмати калон ба мухлисоне ки омадан мухлисӣ кардан ба дастаи худашон Сомон яке аз дастаҳои нави ташкилшудаи лигаи якуме бошад ки дастаи пурқувват мебошад. моям хурсанд ки мо имрӯз ғалаба даст овардем, лекин ин дастаи ояндадор ҳаст, дастаи пурқувват аст. ман ба инҳо муваффақият мехоҳам. ман боз мегуфтанӣ ҳастам ки ҳамаи мухлисон, ҳамаи тренерон, мураббиён, футболистон ҳамашон табрик мекунам бо рӯзи таваллуди футболи умумиҷаҳонӣ ки аз тарафи президенти федератсияи футболи Тоҷикистон Рустеми Эмомалӣ пешниҳод карда шуд ки қабул карданд. ҳамаи тоҷикистонёнро табрик гуфта ба онҳо муваффақият. барои бозии имрӯза мегӯем ки имрӯз дастаи пурқувват буд, дастаи ариф. дар ин рақобат мо вазъиятҳои голзанӣ хеле бисёр доштем. аз нарасидани таҷриба бозингарони мо вазъиятҳои голзаниро истифода бурда натавонистанд. бозӣ ҳоло идома дорад, чемпионат дар пеш аст. мо барои дар чемпионат хуб баромад кардан мо ҳаракат мекунем ки бозии хуб нишон диҳем дар назди мухлисони худ. рақобати ду дастаи хушсалиқаи чемпионат ҳам бидуни шаку тардид яке аз беҳтарин бозиҳо буд. гап сари рӯбарӯшавии Саройкамари Панҷ ва Моҳири Ёвон меравад ки дидори мазкур дар майдони хонагии дастаи Саройкамар баргузор гардид. мусаллам аст ки Саройкамар яке аз сермухлистарин дастаҳои лигаи якум ба ҳисоб меравад ва дар ин бозӣ ҳам ин чиз истисно набуд. футболбозони ҳар ду тараф аз аввали бозӣ фурсатҳои ба гол наздикро ба миён меоварданд ва доду фиғони мухлисон суръати бозиро боз ҳам шадидтар мекард. дар ин рақобат дастаи Саройкамар тавонист дар дақиқаи 91 бо шарофати зарбаи самарабахши Шодибек Ғаффоров голи ягонаи дидорро ба ҳадаф расонад. дигар ба қавле на Саройкамар мурду голи дуюмро зад ва на Моҳир ба голи ҳарифон ҷавоб гардонид. ҳамин тавр яке аз бозиҳои марказии даври панҷум бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи дастаи Саройкамар ба итмом расид. вохӯрии дастаҳои ҳулбуки Восе ва Саразми шаҳри Панҷакент аз вохӯриҳои асосии даври панҷум буд. ҳоло ҳулбук ҳамчун лидери ҷадвал мавсимро идома медиҳад ва барои ҳама аҷиб аст ки кадом даста аввалин шуда ба силсила бебохтҳои Байери тоҷикӣ нуқта мегузорад. барои Саразми Панҷакент ин дидор ҳамчун рақобати тақдирсоз дар ҷадвали мусобиқа буд. дар сурати бохт онҳо ба таври автоматӣ аз мавқеи нуҳум ба хонаи охирини ҷадвал мерафтанд. аз рӯи иқтидор ҳулбук бояд ба истилоҳи мардумӣ путу прахи Саразмро мебаровард. аз шумо чӣ интизор доштед? бе ин ҳам ҳулбук путу прахи Саразмро баровард. инро боз ҳам журналисти фаъоли мо Дилшод Назирмадов пайгирӣ кардааст. якҷо тамошо мекунем. дастаи пешсафи лигаи якуми мамлакат ҳулбуки ноияи Восе дар даври навбатии чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои лигаи якум ки ба таҷлили рӯзи ҷаҳонии футбол рост омад дар майдони худ дастаи Саразми шаҳри Панҷакентро қабул намуд. бояд гуфт ки дидори мазкур аз дақиқаҳои аввал бар суди дастаи соҳибони майдон оғоз гардид. дар дақиқаҳои нахустини майдондорӣ баъди қоидавайронкунӣ дар назди ҷаримагоҳи меҳмонон нимҳимоятгари дастаи ҳулбук Сафаралӣ Каримов аз зарбаи ҷаримавӣ ба кушодани ҳисоб даст ёфт. дар идомаи нимаи аввали майдондорӣ бошад ҳар ду даста чандин маротиба кӯшиш намуданд ки дарвозаи рақибро рахна намоянд, вале нимаи аввали майдондорӣ бо ҳисоби 1-0 бар нафъи дастаи ҳулбук ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. баробари оғоз шудани нимаи дуюми майдондорӣ дастаи ҳулбук боз ҳам бартариро ба даст гирифта як ҳуҷуми тезкорро дар назди дарвозаи рақиб созмон доданд ва ҳамлавари тоза ба майдон омадаи дастаи соҳибони майдон Зарҳалшо Акрамов бо сар тӯбро вориди дарвозаи рақиб намуда
дастаи худро дар ҳисоби бозӣ ба пеш баровард. Дар идомаи бозӣ дастаи Саразм ҳам метавонист ки чанд маротиба дарвозаи рақибро рахна карда ҳисоби бозиро тағйир диҳад, вале маҳорати хуби дарвозабон ва ҳимоятгарони дастаи Ҳулбуг имкон надоданд ки меҳмонон ҳуҷумҳои худро ба гол анҷом диҳанд. Дастаи Ҳулбуг низ чандон дар ин бозӣ ба ақибнишинӣ роҳ надода, пайваста дар назди дарвозаи рақиб ҳолатҳои хуби голзаниро созмон медод. Ниҳоят дар қисмати охири майдондорӣ ҳимоятгари дастаи Ҳулбуг Алишо Худойқулов пайи як ҳамлаи созмон дода бо як партофти аниқ Зоир Холматовро пайдо кард, ки ин ҳамлавари пуртаҷриба тавонист бо як паси зебои дигар Зарҳалшо Акрамовро бо дарвозабон 1-1 барорад. Ҳамлавари дастаи Ҳулбуг Зарҳалшо Акрамов ниҳоят имконияти мазкурро хуб истифода карда бо голи задаи хеш ду голоро дар номи худ сабт кард. гуфтам ба маврид аст ки дастаи Ҳулбуг дар идомаи бозӣ имкон дошт ки боз чанд голи дигарро вориди дарвозаи рақиб намуда бо ҳисоби калон ғолибиятро ба даст оварад, вале дар зарбаҳои охирин футболбозони дастаи Ҳулбуг натавонистанд ки ба ҳадаф расанд. ҳамин тариқ бозии байни дастаҳои Ҳулбуги ноҳияи Восе ва Саразми шаҳри Панҷакент бо ҳисоби 3-0 бар нафъи дастаи Ҳулбуг ба анҷом расида, ин даста дар 5 бозӣ панҷумин ғалабаи худро ба даст оварда дар садри ҷадвали Лигаи Якуми мамлакат мавқеи худро боз ҳам мустаҳкам намуд. Прежде всего, пользуясь случаем, хочу поздравить всех с Днем футбола, пожелать всем здоровья, благополучия, процветания. И чтобы эта игра вот так собирала много болельщиков и радовала своим присутствием, и чтобы игра всем всегда была хорошая игра, чтобы футболисты показывали хорошую игру. И поздравляю команду Ҳулбуг с победой, я думаю, заслуженная. Нам есть над чем работать, жизнь продолжается, будем исправлять ошибки, двигаться дальше. Всего сыграли 5-й тур, получается, еще все впереди, и все поправимо. Дар рӯзи ҷашни умумиҷаҳонӣ ки рӯзи футбол таъин рӯзи футбол буд, аз фурсати муносиб истифода бурда тамоми мухлисони дастаи Ҳулбуги ноҳияи Восеро ба ин ғалабае ки панҷум ғалабае ки дастаи Ҳулбуг ба ғалаба табдил ёфтанд, табрику таҳният гуфта ва барои шумо ҷашн муборак бошад. ана бозии Сарҳачӣ ва сардори шаҳри Турсунзода ғайриинтизор сурат гирифт. Сарҳачии ҳамадонӣ то ин дам ягон ғалаба дар омори худ надошт. бозӣ бо Сардор ҳам барояшон саҳлу сода набуд, чун яке ба голи дигаре дарҳол ҷавоб мегардонид. дастаи Сардор дар ин бозӣ чандин фурсатҳои 100% доштанд, аммо бозингарони ин тим натавонистанд аз фурсатҳои хуб ба хубӣ истифода баранд. ин аст ки дар маъракаи голборони ташкилкардаи ҳар ду даста дар ниҳоят оне ғолиб шуд ки аз заъфияти ҳариф ба хубӣ истифода бурда тавонист. ин бозиро низ ҳамкорони мо пайгирӣ карданд ва фурсат аст ки якҷо тамошо кунем. яке аз бозиҳои ҷолибу диданӣ дар даври навбатии чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум дидори дастаҳои Сарҳачии ноҳияи Ҳамадонӣ ва сардори шаҳри Турсунзода буд, ки бори аввал дастаи Сарҳачӣ дар ин мавсим дар майдони хонагии худ бозиро қабул намуд. гуфтам ба маврид аст ки дастаи Сардор низ дар ин бозӣ ба ҳайси муддаӣ барои ба даст овардани ғолибият пешгӯӣ мешуд, зеро дастаи Сарҳачӣ дар ин мавсим дар 3 бозӣ анҷом дода ягон имтиёз ба даст наоварда буд. баробари ворид шудани дастаҳо ба майдон ҳар ду даста пайҳам дар назди дарвозаи рақиб ҳолатҳои зиёди голзаниро созмон медоданд ва ниҳоят дар дақиқаи 42-юми майдондорӣ аввалин шуда меҳмонон ба кушодани ҳисоб даст ёфтанд. муаллифи голи мазкур аз дастаи меҳмонон Акбар Ҳаитов гардид, ки ӯ баъди партофти ҳимоятгар дар ҷаримагоҳи меҳмонон тӯбро дарёфт намуда голи аввали дастаашро вориди дарвозаи рақиб намуд. қисмати аввали майдондорӣ бо бартарии дастаи меҳмонон ба поён мерасид ва дар дақиқаи изофанамудаи довар нимҳимоятгари дастаи Сарҳачӣ Сиявуш Назирмадов бо як зарбаи қавӣ голи аввалини дастаашро дар мавсим ба ҳадаф расонида ҳисоби бозиро баробар намуд. ҳамин тариқ қисмати аввали майдондорӣ бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар оғози қисмати дуюми майдондорӣ бошад дастаи Сарҳачӣ бештар бартариро ба даст гирифт, лаҳза ба лаҳза ба тағйир додани ҳисоби бозӣ наздик мешуд. голи дуюми дастаи Сарҳачиро дар нимаи дуюми майдондорӣ мухлисон дер интизор нашуданд ва дар дақиқаи 50-уми майдондорӣ нимҳимоятгари дастаи соҳибони майдон Баротов Тоирҷон ҳамларо
муборизаро оғоз намуда баъди хатои ҳимоятгарон ба задани голи дуюми дастаи соҳибони майдон шарафёб шуд. дар идомаи бозӣ дастаи сарҳадчӣ имкониятҳои голзаниро боз ҳам дар назди дарвозаи рақиб афзун намуданд ва дар яке аз ҳуҷумҳо ҳимоятгари соҳибони майдон раҳмонзода шаҳрёр аз ҷониби дарвозабони рақиб аз пой афтонида шуд ки довари марказӣ дар ин ҳолат зарбаи ҷаримавии 11-метра таъин кард. зарбаи мазкурро ҳамлавари дастаи сарҳадчӣ Далер Чолов дар дақиқаи 59 бехато иҷро намуда дастаашро бо ҳисоби 3-1 пешсаф гардонид. зимнан баъди ин гол меҳмонон низ барои тағйир додани ҳисоби бозӣ кӯшишҳои зиёд карданд ва дар дақиқаи 77-уми бозӣ баъди иҷрои зарбаи стандартӣ ҳамлавари дастаи Сардор Иномҷон Утанов бо сар тӯбро вориди дарвозаи соҳибони майдон намуд. дар идомаи бозӣ маз дастаи Сардор бозиро таҳти идораи худ гирифт, вале дигар дастаҳо ба задани гол шарафёб нашуданд ва ҳамин тариқ бозӣ бо ҳисоби 3-2 бар нафи дастаи сарҳадчӣ ба анҷом расид. дастаи сарҳадчӣ Нояи Ҳамадонӣ баъди қабули варзишгоҳ дар аввалин бозии хонагиаш ба ғолибият ноил гардид. бозӣ хеле хуб гузашт. дар аввали бозӣ ҳолатҳои голзанӣ доштем. фикр мекунам агар ҳамун ҳолатҳоро ба амал мерасонидем бозӣ дигар гуна ранг мегирифт. хеле футбол аст. фикр мекунам агар ҳолатҳои худро ба самар мерасонем бозӣ дигар гуна ранг мешуд. дар ин бозӣ ғолиб меомадем. голи аввалинро дастаи ҳариф ба мо зад ва бачаҳои мо дилшикаста нашуданд ва дар дақиқаҳои охирони тарим якум мо голи худро ба самар расондем ва бозӣ хеле хуб шуд. ман аз бачаҳо ин бозиро интизор будам ва бачаҳо ҳамин бозии хубро карданд. ман раҳмат мегӯям ба тамоми мухлисои дастаи сарҳадчӣ ки нигоҳ накарда ба ин ки мо се бозии худро ба бохт рӯбарӯ шуда будем ва омадан имрӯз тақрибан 3000 мухлис омад имрӯз моро нигоҳ накарда аз он ки мо бозии худро ба бохт дучор мешудем леки омадан моро дастгирӣ карданд ва мо онҳоро хурсанд кардем. ҳазор раҳмати калон ба мухлисон ба дастаи ҳариф ки бозии хуб ишон доданд. қариб ки натиҷаҳои ҳамаи бозиҳои даври панҷумро бароятон гуфтем, вале як бор дигар ёдовар мешавем. чӣ гуна ки гуфтем дастаи Сарои Камар дар майдони худ дастаи Моҳиро қабул кард ва бо ҳисоби минималии 1-1 ғалаба ба даст овард ва боз ҳам илова мекунем ки ин бозӣ яке аз бозиҳои хуб, яъне ки бозиҳои пуршиддат дар даври панҷуми мусобиқа буд. дастаи Ҳулбук бошад ҳамчун муддаӣ ба қавле ба дастаҳои навкор ё ки дебютант гардан намедиҳад. Ҳулбук бо ҳисоби 3-0 дар майдони худ дастаи Саразбро паршикаста кард. дастаи Исфара бошад дар майдони худ натавонист ки муқобили дастаи Шодмони Ҳисор ғалаба ба даст биёрад ва Шодмон ҳам аз зафиятҳои дастаи Исфара ба хубӣ истифода бурд ва ба ҳисоби 4-1 ин дастаи шимоли кишварро шикаст дод. дастаи Сомон бошад аввалин бохти худро дар даври панҷум ба қайд гирифт ва дастаи Парвоз бо ҳисоби 2-0 дар сафар тавонист ки дастаи Сомон яке аз муддаиёни асосӣ барои фатҳи қуллаи якумро шикаст бидиҳад. дастаи Сарҳадчӣ бошад то даври панҷум ягон ғалаба надошт ва инак марҳамат муқобили дастаи Сардор бо ҳисоби 3-2 ғалаба ба даст овард. чӣ гуна ки ишора кардем, рақобатҳои даври панҷум дар ҳамбарҳамиҳои зиёдеро дар ҷадвали мусобиқаи мазкур ба миён овард. то ин дам чӣ гуна ки шумо медонед дастаи Сомон дар мавқеи дуюми ҷадвал қарор дошт ва ҳаминак марҳамат дар 4 бозии сипарӣ кардааш дастаи Парвоз тавонист ки мавқеи дуюмро моли худ гардонад. ин даста дар 4 рақобати баргузор кардааш ягон бор шикаст нахӯрд ва ҳатто мусовӣ ҳам накард. дар 4 рақобат 12 имтиёз ба даст овард ва мавқеи дуюмро моли худ кардааст. мавқеи якум моли чӣ гунае ки гуфтем дар ин мавсим то ин дам моли ҳамешагии дастаи Ҳулбук аст. ин даста дар 5 бозии баргузор кардааш ягон шикаст надорад, ягон мусовӣ надорад ва фақат ғалаба ба даст овардааст ки бо 15 имтиёз мавқеи якуми ҷадвали мусобиқаи Лига якумро моли худ намудааст. дастаи Сомон бошад акнун аввалин шикасти худро ба қайд гирифт ва дар 5 даври мусобиқа ҳамагӣ 3 ғалаба ба даст овардааст ва як мусовӣ ҳам дорад ки ҳаминак бо 10 имтиёз мавқеи сеюмро моли худ кардааст. акнун дар мавқеи аутсайдерон ё ки таҳхонаи ҷадвал тағйиротҳои ҷиддӣ ба миён овард. дастаи Сарасп ки то чанде пеш дар мавқеи шашум буд оҳиста оҳиста ба хонаи охирини ҷадвал яъне мавқеи 13-уми ҷадвали мусобиқа рафт. бо 5 бозии баргузор кардааш ҳамагӣ 1 ғалаба ба даст овард ва 4 шикаст ба қайд гирифт. дастаи Ёқут бошад дар мавқеи 12-ум бо 3 имтиёз қарор дорад.
ана даври шашуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум пуршиддат сурат мегирад. инро мегӯем эл классикои лигаи якум. Парвоз ва ҳулбук ду дастае ки то ҳол шикаст нахӯрдаанд ва Парвоз як бозӣ аз ҳулбук кам дорад. дар сурати ғалаба ба дастаи ҳулбук Парвоз метавонад ки аз рӯи омурҳои дигар мавқеи якумро моли худ гардонад. ин бозӣ бозии марказии даври шашуми чемпионат аст ва дар майдони дастаи Парвоз сурат мегирад. дастаи моҳир бошад дар майдони худ дастаи Сомонро интизор аст ва ин бозӣ ҳам яке аз бозиҳои калидии даври шашум хоҳад буд, чунки ҳам моҳир ва ҳам Сомон бигӯем дар як сатҳ қарор доранд, хато намекунем. ҳар ду бозиҳои хуб доранд ва ҳайати даста ва ҳамчунин ҳайати мураббиён низ кӯшишу заҳматҳои зиёд мекунанд то дастаашон ба лигаи олӣ барояд. ана бозии дастаҳои моҳир ва Сомон низ бозии калидии даври шашум ба ҳисоб меравад, чунки ҳар ду даста дар як сатҳ қарор доранд ва мавқеъҳои дурустро дар ҷадвали мусобиқа касб кардаанд. дастаи ёқути шаҳри ваҳдат дар майдони худ дастаи сарои камарро интизор аст ва Файзкан дар майдони худ бо дастаи Сарҳадчӣ мубориза мебарад. дастаи Шодмони Ҳисор бошад бо дастаи Душанбе мубориза мебарад ва ин бозӣ ҳам бозии хеле пуршиддат бояд сурат бигирад. дастаи Сараз бошад дар майдони худ дастаи Исфароро қабул мекунад ва ин шонси беҳтарине барои шогирдони Раҳматулло Фузайлов аст ки мавқеи худро дар ҷадвали мусобиқа болотар намоянд. ин шарҳи рақобатҳои даври шашуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум буд ки онро ман Фирдавси Хурсанд бароятон шарҳу тавзеҳ додам. то нашри навбатӣ пирӯз бошед.